тарзи таҳрумат кардан Бале. мақсад номусуд зиндатар шид, сахттар шид, қавитар шид? Да, более твои слова меня задел жестко о том, что ты мне как родного брата объяснил. Я спасибо тебе скажу всегда, везде. Где был, не был ты, я матра рахмат мегум, да любой ҷо. Ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали ҳСМ Шарипов ва ман Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Барномае ки айни замон тамошо мекунен, рубрикаи ҳаёти муҳоҷирае. Пасути ҳамешава хайр бигем, барои чӣ хотире ки кори хайр мешава, ҳоло мефаҳмем шумо аз чӣ хотир. Ки ягон одами дига ёфтае ки айта беҳтар ҳисоб кунаша рафта боша. خیلی غمگین شدم و گریه کردم. فقط میگفت که برای صاحب خونه‌شه با چغچغ میکنیم. تا روز 3 января نیوم. 3 января من خدمتدار میکشم. кинои Любов без слов фикира ташҳанкара тамошо кардагӣ? Мугамбо мега ки сагра путаднаки. якам ҳама бенома бридагим. ҳозир бастагиам больницада. хаттон робита дошт, яъне ки ҳамчун зану шавҳар буд, яъне ки шумо никоҳ доштен муддати 5 сол мега, яъне ки кор набуд мегӯен шумо. Не, муддати 4 сол ман қатъи ҳами бача гап мезадам. Никоҳи мусулмонӣ надорем, иш дурӯғай. аз хотире ки мумкин пеши роҳи чандин корҳои беақливу ё ки чандин ҷинояту чандин худкушию дигар корра мумкини видео пеши роҳша бигирам. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавона анҷом бития, ин сафар ба хонаи Аллоҳае. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми судора ба шумо мефаҳмонанд. аз Тоҷикистон прямой рейс ва аз Москва тавассути пересадка ва ҳамин хел бо ҳаст 26 январ. барои ҳам хотир занг бизанен, ҳоло пешакӣ номнавис кунен, Парвоз авиа дӯсто муроҷиат кунен. в общем нигоҳ кунем бародаро, пеш аз оне ки мо бо ин суҳбата ин бародар наметем, баъди дута видеои ин, яъне ки баромад худи зан фикрҳои худша гуфт, баъдан и баромад бо ба фикрҳои ӯ норозигӣ кард. ва ман дар худи зан чӣ гуфтам? анаки хуб дар ҳамиҷа гӯш кунем бародаро. бале, шумо мегӯем ки мақсад и дурдомай беақлияи бисёротон мегӯем ки Муҳаммад и кор дар канали ту намезеба дигар. ма дуруст фикр мекунам аз тарафи дигар не, аз кадом тараф не, аз тарафи оне ки ҳар яки мо шумо бояд дар чунин корҳо биомӯзем. чира биомӯзем? ҳамин ҳолат дар сари ҳар як кадоми шумо метавона рух бута. агар ки баъзе хатогиҳора аҳамият натиҳен, ба баъзе хатогиҳо бирен дар ҳаёт ва ин мушкиле ки омадагия, ин аз ин метавона ки бадтар шава. ҳоло дар давоми видео шумо мефаҳмем ки ин кор ба куҷо оварда мерасона. агар ки хуб фикр андеша накунӣ, пага нигоҳ мекунӣ ки пушти панҷара як касе ё ин ки як каси дига таги хок да. ин дар асл мушкили калонаи бародаро. метавона ки баъзе одам ҳамчун прикол қабул кунад ки як кас мега худша мекиша дигар. метавона як кас дига як мақсад бига ки и даюсай, уш беномусай, уш бераҳай, иш чия, иш дига. но дар умум мушкили калоне ки чунин корро дора, шумо дар ин бояд дарс бигирен. аз ҳамин хотир лайк модана фаромӯш накунен ва оғоз мекунем барномаро. хуб, салом алейкум. ва алейкум ассалом. ана ки брат, ма масъалае ки баъди барномаи худат бо худи гапора гуфтӣ, ма чӣ гуфтам? гӯш кунем бародаро. худи ҳамун зандам ва идам гуфтам ки ма да иҷа шумораи видео муҳим нест. ма барномаҳом хеле ҳам зиёдае ки дилхоҳ рӯзда ма барнома дорам. лекин ҳадаф оне ҳастае ки бояд кори шуморо ҳал кардан дар кор, натиҷаи кори шумо дар иҷа муҳимае. чӣ гунае ки на ҳамза номи хита гуфт дигар, номи асосӣ ё ки ҳам ҳамза бугум. номи асосӣ шӯҳрате не ки ҳамза меган ама. ҳама дар алмато дар шӯҳрат чӣ хеле ки худаш гуфтак рафта психолог гузаштагие ки суҳбатш кунанд дигараш. ман ҳаминёро гуфтам ки ҳамчун як семейни психолог ҳар дутон бироен, ҳар дутон қатъи ман суҳбат мекунам, то ки ҳамин масъалаи шумо да нуқта монем. вагарна ин масъалаи шумо сампасибе ё ин ки ба ихтиёри худтон нуқта надора. ин кор мушкилитон мешавад, то чанде рафтан мегира. аз хотири чӣ? аз хотире ки шумо худтон ҳолата дест ин одаме ҳастае ки ман дар ҳамон видеои пешина гуфтам ки ин одам биғалтам, агар мега ман нағалтидам, просто ман аҷуматса карда иста будам. ин ҳам хелае ва ин оқибати хуб надора ин кор.
лекин он зан гуфт ки не ман намехом чизе ки мега намега ман намехом ва гуфт ки вая қабул накунед дар барнома. як бор дига мегум дӯсто чи он зан бигад ки ман ира қабул накунам гапи ӯра ман гӯш намекунам чи ин бигад ки он зана қабул накунам ман гапи ирам гӯш намекунам. барои чи якум барнома озодае дуюм барнома пулакӣ нест. исо ҷаи хел нестае ки оли давҷа як гап нависондем ма дар хела сахт расон ки хела сахт раст ки гуфтем ки барои сум шида ман шумо сум гирифтам барои ин барнома не барои ман сум надидем мара аз вай ама сум нагирифтам. ин барномаи мақсад дил хо одам яъне ки ҳамихи рубрика дар канали ма ҷорӣ шудагае ки одам муроҷиат кард метавона бароя яъне ки намешавад ки ин одам бигад ки биё ман тара сум метавонам вая набурор ё ки ӯ бигад ман тара сум метавонам вая не дар инҷа пул рол бозӣ намекунам. барнома озодае. ман ҳақ надорам ки мувофиқи дархости як каси дигара набурорам. просто ин савол одам муроҷиат мекуна ки ман дар барнома мехоҳам гап занам. савол барои чӣ ман бояд не бугум? барои чӣ ман бояд не бугум? ҳамчунин барнома ин хел нестае ки одам амамоно ба ихтиёри худаш гап зана тараторит кардан бигира бе ягон чӣ ва ира ягон кас контрол накуна. контрол дар инҷа маем. ман ҳамчун видуши контрол дар инҷа ман ҳастам. вот аз ҳамин хотир варианти хубаш ҳаме буд ки ҳардушон мебаромадан ман ҳардушона мефаҳмондум логически мантиқӣ ҳамчун як психологи оилавӣ ки ҳамин кор нуқта биёва лекин зан розӣ нашид. хуб акнун мо як тараф дорем имконияти хеле ҳам камае ки як тараф хати суҳбат кардан дар кора ҳал кунем но ҳаракат мекунем. хуб сухан ба худат брат ман баъди суханҳои худ шурӯъ мекунам. мақсади дар ҳамин барнома бой набаромадан то сеюм бор мешавад чие? чӣ мехоҳӣ тазиш? як борига салом алейкум. мақсади ман ҳамин буд ки дар ҳамин барномаи охирон ман точка мемонам ман проиграт кардам ман мерам тамом. чӣ смисл дорабад? чӣ маъно дорабад? якум маънош ки саволҳое ки вай дод где-то 80% беасоса асос надора. вот баъд ин барои ту муҳимае ки бояд ту дар ёд ҷавоб битӣ? бале барое ки и мара после и саволош мара гордость ма подавлят кард ки тому что ма гордость не стал. гуфти рус ки больше я не буду бегать. всё остановился. яъне ки натиҷаи ҳамаи ҳамин корҳо ҳамаи видео ба ҳамин дараҷа овард расон ки тра уже бигем ана тарзи таҳромат кардан хиф мақсад номусуд зиндатар шид сахттар шид қавитар шид. да более твои слова меня задел жёстко о том что ты мне как родного брата объяснил. я спасибо тебе скажу всегда везде где был не был ты я матра рахмат мегум дар любой ҷо дар любой ҷо бинам дар любой тарафи дунё ман раҳмат мегум тра барои ки бисёр гапҳои шумо мара бисёр гап виҷдон ма бедор кард да фаҳми истинни лицора фаҳмидам. ман хама бурдам дар проспект мир хондам 3 бор бисёр гап баъди вай ман рафтам психолог қати як ҳафта гап задам бисёр гап мағлаб додам денг пул додам ки мара психолог қатин гап зана бисёри гап. ман ҳамаша дидам вақте ки мара видеовизов занг задам дидам ки вая чӣ кор кардестиям 5 каса 6 каса қати вай чӣ хел рафтор кардестиям баъди вай гуфти гапо мара номусум бедор шид да гуфт номард Хамза вставай ты чё делаешь остановись уже. вот именно чӣ гунае ки дар аввал гуфтем ҳамин ғалтидана мебинию мегӯи нема аҷумат сакази яъне ки ба хулосае омаде ки қабул кардан дар кора ҳаст чизе ки бояд қабул кунӣ факт меганира. ана ки нигоҳ кун якумш вақте ки мо алмато омадем зиндагӣ кардем ягон гуфтию гапо чӣ набуд ҳомо мойчик бидем и гапш роста ман мойкама аренда гирифтам бисёр гап кор кардам. и шананг я шеф буд пулои мойка то 3 миллион то 4 миллион дар дасти ҳамин одам буд паспортош дар дастш буд и гапш дуруға ба бачаша овард бачаш аварӣ кард як мошини $80,000 зад ман $5,500 бировардам додам мисоли гап ки ма ҳамин бачаи ҳамира тирма накунам 16 солаи майли мон брава мисоли гап. баъд мисоли гап ман як сол пеш ҳамин ҷудо шидани будам хидам баъди вай корҳои чӣ кард ҷодугарӣ кард рафт тоҷикистон 3 моҳ пас омад мисоли гап шакар овард ай тоҷикистон чӣ дар кор буд шакар мисоли гап ҳамин хеле мара кард ки ба худаш ҷамъават кард мисоли гап ҳамин хеле кард ки тому что ман барои и бум бирам мисоли гап ман барои любо и худаш богашт дар як звонкош гуфт ки ман барои ман хита мекушӣ значит и медониста гуфт ту мара мекофтӣ ман ира медонистам мисоли гап ҳама ҳамин гапҳоро мара ба телефон худаш гуфт
ана гапе ки дадри магазин гуфт ма қадим корча надоштам ма бериб ровардам ачоқш кардам хидиш мара гирифт мисоли гап обнимат кард это вот валлахи клянусь Аллахом вот Аллах меня живой не станет это все она сама еще меня на улице еще видео которое я тебе отправил чага дамҷа гуфтагия ки биё ман меём Москва зиндагӣ мекунем и гапҳои ҳамин одам хид чад мисоли гап бо як гапи гуфтам она ки ҳамин одаме ки қатиш гап мезана гирифтаиша мега нагирифтагиаша якмаш диимаш мисоли гап ҳамин одам дар вақти ман присутства доштам дар ҳаёти ҳамин и мерафта Тоҷикистон қатъиан одам зино мекарда и дар болои ман зино мекарда и гапҳоам фаҳмидам мисоли гап ҳамин одам хидиш гаст гуфт ки ҳамун инсон гаст гуфт ки он инсон айклоба ҳамун одам гаст синима гуфт ки инсон ира гу дар вақти ту будан гу ман қатиш ховухез мекардам мисоли гап ҳамаи корро дар ҳаққи одам карда будай нигоҳ кун брат ма ҳаминҷа камтара коли чид мекунам мисол ҳозир ту дани момент ба ҳами состояние қарор дорӣ ки ту да яъне ки номусут бедор шидаги як тараф беса диюмаш ки ту да абид най аз баъзе гапҳое ки нисбат ба ту гуфтагиянд лекин дар рафти гап занид нигоҳ гӯш кун лекин дар рафти гап занид эҳтиёт кун ки ту метавонӣ хита гол бизанӣ барои чӣ мисол мегирем ин ҳозир даамҷа як хел фактоира мегӯй ки ман туро ҳоло гап назадестам истодагим баъдан саволот метиҳам дар бораи фактое ки ту аллакай пешакӣ медонистиву бо қаноат кардагӣ ин аллакай хита гол мезана аз ҳамин хотир ба сӯи оне ҳаракат накун ки ба ӯро пас кардан ту хита боло нишон битӣ чунки дар рафти ҳамин ту метавонӣ ки бо бой битӣ чунки ҳозир баъди гапҳои ту бо ма дар асоси гапҳо савол метиҳам иран ба назар бигӣ яъне ки ту ҳозир ҳаракат кардесӣ ки ӯ гапҳои безеб гуфтаи тураву тунам ҳаракат кардесӣ ки ягон хел ӯро ушимлият кунӣ ягон хел ӯро пас бизанӣ дуруст не ба ҳолати пасзанӣ вай надорам анами нигоҳ кун ки анамира нигоҳ ки шӯҳрат гуфтӣ ҳамза бугулу чи ман ном алис кардагиам ҳамза нигоҳ кун лайк монданро фаромӯш накунед барозоро ва як ҷои дигарро тавсиятон метиҳам ки хеле ҳам хуб гӯш кардан дар кораи видеоҳоша ки дар ҳаёти шумо дар кор мешавад и веб канали май ва нуқтаи муҳиме ки зинбардо қайд мекунад дар ҳоли эксперимента гузаронидан бояд одам таъппуш надошта боша мегӯяд ҷое ки дар барномаҳош реклама намешавад агар ки шумо шунбинен рекламаро мувофиқи мода рафтан ҳамин хид дар таъсири ана ҳамин гуна усулай мода ки баровардагиай модара бизнесмено а барномаҳо боша ҳамин гунае ҳастае ки дар ҳаёти шумо то поколенияҳои ояндатона лозим мешавад агар ки бихоҳӣ ки бо сахттар лаҷон бикашӣ битарсон ки ӯ ҳолати бад бо мешавад тамом мавзӯъҳои да гап мезанем ки на танҳо ба хотири завқу шавқ ё ин ки вақтгузаронӣ бошад а барномаҳое ки аз бисёр корҳо шуморо пешгирӣ мекунад ё ин ки дар бисёр ҳолатҳо намегузоратон ки бой битиҳем яроқи сахттарину даҳшатноктарин и таъсири психология ягон яроқ пеши яроқ намеиста бародаро ягон намуд зурӣ мавзӯъҳое ки шуморо дар ҳаёт имкон метаҳад ки вобастагӣ надошта бошед аз чӣ савол метиҳед аз ҳама чӣ гап дар оне ки ана ҳамун таъсир нараса бояд да ту ки чӣ фикр мекунам чунин барномаҳо дӯсто дар веб канали ман мешавад ссилкаи веб канал дар якум комментария закрепи чидагиай ногуфта намонад ки дута видеои нав баромадаги ҳамин ҳафта бидуронӣ тамошо кунед ҳамчун як одаме ки дар барнома иштирок кардагине ҳамчун бародар мисол тавсият метиҳам ки шер ҳамин шер брат ку все равно бояд шер бошад мисол мегирем зан ё ки на мисол мара нигоҳ кун ки ягон противники ман мебироя мара дашно мекунам ман намебаром ки ранги ҳамуро ҳамихе дашно кунам чунки фарқият дар байни мо намемонад агар ки ту бихезӣ бигӯӣ ки ӯ мара дар ин видео ин хе суханон гуфт ман бояд ҳаракат кунам ки ро ҳамихе суханон бигӯм фарқият байни шумо намемонад брат ту бояд фарқияти байни хитона фаҳмӣ агар ки ту хита аз ӯ беҳтар ҳисоб кунӣ пас ҳамин гуна рафтор кун ки дар рафтору гуфторот ҳамин чиз дида шавад яъне ки ба пас задан ё ин ки ба минус ёфтани зан ё ин ки ба кибд чандкасаб чикор кардан ҳамин гапҳоро гуфтан аз даҳони мард баромадани ҳамин гап мардии ӯра нишон наметаҳад гарчанде ки агар ҳамин кор факт боша
яъне ки марде ки қатиз нигоҳ кар радной, марде ки қатӣ зан муддати 4 сол буд фарқ надорад. дилхоҳ мард, дар ҳамин гапам ҷавоб мегӯм, дилхоҳ марде ки ход қатӣ зан чанд қадаре ки боша набоша баъдан ҳамун зана ягон хиёнат ягон кори пастиша меқапа, гуфтани ҳамин сухан азដាҳони мард ин худ як шармандагӣ нисбат ба мард астае ки чунки ин зан робита бо ин марда худаш дошт пешакӣ, яъне ки ин теша дар пои худ зада намебарад. яъне ки ҳоло ту гапои ҳоло ту гап не болои ҳамида нигоҳ кардной. ман мисол навая ҳифз мекунам на тира мо байни мардум да гап задесем, дига мардум ҳам метавонад ки гӯш кунад. ҳамин оне ки вай чӣ хеле буд набуд, факти оне ки вай қатъиту робита дошт, ҳамин чиза ту бароварда публика кардан ҳамин чизи мардии тра нишон наметавад, яъне ки фарқият намекунад. ту мард бояд ин эхе боша, ҳами худо айрӯз накунад ки мисол дама кушидагӣ нест ин эхе ҳолат. лекин агар ки мисол мегирем, барои мисол агар ман дар ҷои ту бошам, ҳамун самаи паскуда агар боша, ман намебурам намегӯм, ба худ ман медонам аз ҳаётам як умра удалит мекунам шабрат, як умра. лекин ман факта намебурам намегӯм никогда. фаҳмо ин одам мара мисоли гап дар гапое ки беасос гуфтагиай мара гапое ки том што ягон хел асос надошт дар ягон ҷо ҳамин гапора просто задиват кард мара ки ана ту метавонӣ бояд ту дар яъне ки ту душайти ёзе ҳамин хешидагиай дуруни ту ки ту мехоҳӣ ҳамин чиза ба мардум фаҳмонӣ ки ҳамин хел нест. ана ту бубуро дар асоси ана ҳамин фактор гап зад, ту ана ҳамин фактора рад кун ана ин фактора аллакай ҳам мардум мефаҳма, ҳам тура респектоват мекунад ки мужество дошти, як мардонагӣ дошти ки ту зана набаромада таги либосша накофтию мақсад грязни бельёи зана ошкор накарди гуфта, аз анаи хотир ба тура респектоват мекунад. а чизое ки беасос буд метавонӣ бугӯӣ ки кадом гапое ки нисбат ба ту гуфт вай беасос буд. анаи ҳолата ту дар вигришни позитсия мебурӣ брат. якум беасос гапш ки мара гуфт ки падар модарам бародарам оқ кардага айрӯи ҳамин ту оқ кардан ки ҳамира ту парто биравад дафт шава айду се гудак дора ира чӣ кор мекунӣ, ҳама пул милта хӯрда охирда никто шидӣ, ту барои ё никто шидӣ, бачаша бур ҷо кард, ҳама зиндагита дид, полни пулота ҷамъ кардан давай гуфтан айрӯи ту мара хонамон оқ кард. мисолига гуфт ки ҳамин одама мо дига принимат намекунем ки як зани пир қатъи зиндагӣ мекунад, як бачаи ёш. мисолига як саволош мисолига саволе ки дод гашт гуфт ки мара оқ кардага ответеш мара падару модарам оқ кардагӣ неста, мара просто ба хотири ҳамин ҳаром мара гаштан гуфтан ки инсон ту ҳамира ки дашти пӯстша бигирӣ бирӣ, мо тура оқ кардагӣ оқ ҳам не бирада каручи мо қатъи нестем. ин гапа ягон кас гуфтагӣ неста дар хонаводаи ман, дар оилаи ман. якумш дим гапи ки ту што гуфт задагӣ меша, задагӣ дар кадом асос ҳастам ки вақте ки меомадам мисолга ягон чира мегуфтум кори хона зиндагира намекард, баъд меомад гуфтум гӯш кун ман шавҳари тиём чӣ хел ту ҳамин корро намекунӣ дар ҳаққи ман, баъд мехестам мисолига конфликт мезадам ша ман ягон чи надорам ҳои гап том што ман задагӣ меша ягон чи ман чи намекунам отрисат намекунам том што ман одама задагиам. баъд як саволи дигааш ки гашт гуфт ки христиан шидагия якумш ки ман алҳамдулиллаҳ ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ, ман мусалмонам алҳамдулиллаҳ, падари ман мусалмонай, модари ман мусалмон, мисолга ҳама авлоди ман мисолга мусалмон. нагуфтидагия гуфт ки гуфта ки агар ки биша барои ту шида мекунам тайёрам, хеле гуфт. вақте ки буд ки ман барои ҳамин одам гуфтам ки мекунам шава, ман и отказ вақте ки мешида ҳамин ҳаёт мумкин меомад ҳама ягон кор накарда бармегашт. анамо ҳам ҳамин гапа гуфта, ӯ нагуфт ки ту шидагӣ, гуфт ки тайёрам бишава, пас ӯ ту мегирем агар не гапш асос дора. не гап асос дора ки ман ба хотири ҳамин ҳо дар ҳама чи тайёр будам, ба ёдуд аста ман гуфтам ман отказ намекунам, ман период мерам, ба ёдуд буд мисолга видеои пештарада. акоз дар дили ту мондагӣ ҳамон гапҳоеш ки беасос нисбат ту гуфтая намора мисол гап зохӣ ай гапҳо зибо хута гол мезанад, чунки гапҳо будак бо худ як бор дига бо хотиррасон мекунӣ мардумда. бале бод як саволи дигааш ки гашт гуфт турма шидагим, хорошо ман турма шидагим, инам асос дора мисолга турма шидани ман одама задам турма шидам дар Россия, инам асос дора. баъд ин овози ӯ як бор гуфт дар ӯ видео ӯ қадар ҳазор дам дид, бод як бор дига бо гуфтест, яъне ки смисли чие пас яъне ки бо гапи ҳамонро бо ту як бора ошкортар кардеси чӣ маъно дорад? мисолга ҳамин одам мега ки
ҳамин одам тирмашидани одам ма гуфтанем ки ҳамин ягон чи ҳама тирмашидаги значи одамои тирмашидаги одам нестан ма ҳамира мехоҳам гуфтан фаҳмо ҳамира мехоҳам гуфтан ки ҳамин одаме ки тирма мешинан ё значит одам нестан яъне ки мақсадите ки факти оне ки ты тирма шидагӣ и паст будани тира нишон намета инера мақсад ма подрался гуфти рыс я подрался я попал года 7 месяцев подсидел вышел потому что подрался я драка была бо чӣ чизое ки дар дури дилит мондагӣ вот як савол дига ки ҳамин одам вақте ки фарзандша овард алмато мисоли гап мега ки як факти ки гаш гуфт ки мара пул намедод ма ҳар ҳафта амира $100 медодам мисоли гап ҳар ҳафта $100 медодам бо плюс ма стоянка доштум дар алмато аз стоянка пул мегирифтам медодам мисоли гап ҳамин 4 сол ҳамин фарзандои ҳамира ма хӯрондум пӯшондум адибат великои навай хитой заказ кардам будум шо мисоли гап полностью ма меро обеспечить мекардам хӯрдан пӯшидан телефон одежда всё ҳамин ҳаётда полностью всё ҳамин одам ма обеспечить мекардам чекош ҳаста метавонам ки ма чекош шумо дароӣ кунам чанд қадар сумма барои ҳамин одам барои зиндагим расход кард вақте ки гаш гуфт ки гап асос надорад ки гаш гуфт ки ҳамин одам мара нигоҳ намекард правильно дар видео мара пул намедод паспортамон ба ҷо мекард барои гапи ҳамин ки то ма ҳамира полностью обеспечить мекардам полностью яъне ки ҳамин гапо туда дард кардан да билет харидам овардам $5000 сӯхтум айрӯи гудак эҳсон ном дора бачаш $5000 эҳсон омад гирака гуфт отчим гуфт мне деньги нужна я аварию попал ма гуфтам хорошо ты не переживай ма рафтам қарз кардам ай бачаҳои ғарб овардам додам гуфтам ма қазоқа пул додам ки ҳамира чақа нашава набарам адел маҳкам шта кунам мисоли гап ай кисаи хидам полностью обеспечен бачаш омад кор кард ма ягон сумша намегирифтам мегуфтам полный пул таҷамъ кун хонатон бра ҳадаф аз чи ибрат ки вақте ки як одам мебора муқобил гап мезана яъне ки ӯра мешава фаҳмида сабаби мақсади ҳадафи гуфтани ҳамин гапош дар чӣ буд ки фаҳмондани он фактире ки намехоҳад қатъита будан яъне ки ӯ бояд ма ӯро савол додам ки мисол барои чӣ ҷидо шидаен чӣ гап шид мисол наматра савол додам ки барои чӣ наметавонӣ одама партофта бифаҳмон ту фаҳмонди аура савол шид ки барои чӣ баръакси кор шид аввай одамам ҳамин фактора ҳамин гапора барои они мисол овард ки ина ҳамин хел коро ки ҳаст барои ҳамин ман намехоҳам хит кардӣ вайам бояд як чӣ мегуфт дар ин ҳолат баъд гапош бисёр асос надод мисоли гап як 3 моҳ пас ман хонаш рӯй мекардам мерафт 10 рӯз 7 рӯз мездо хидиш бармегашт меомад ягон хел дар зиндагӣ ман мушкил надидам пул кор мекард охирон бор 30,000 сомон га дар даст додам гуфтам бира хона август буд 27 август буд ман пулаш додам 30,000 сомон гуфтам бигинай пула хона бира гуфтам хона дар расход ки пула я ему шисва откуда сколько был помогал хона надоштам это не факт была можно было его купить вақте ки баъди ҳамаи коро мара занг задан баъди видеои ҳамин одам мара занг задан видео визов и так далее мисоли гап ҳамон одаме ки ҳозир қатиш робита дора ҳамон одам мара занг зад гашт гуфт ки ҳамин одам гуфт ҳамхеле гуфт дар вақти гуфт ҳамхеле дар сима буд гуфт бо рафт бо абрат наомад и так далее ҳамин полностью ҳаёти зиндагиш я айма пеш мешинохта ҳамин одама айма пеш мешинохта 5 сол пеш мешинохташа ма 4 сол шуда ҳамин одам мешинохтам нигоҳ ку брат ки кам сабук шидеста бошӣ хубай ма ака ҷои чиз омадагия ки та аллакай фаҳмида метавонӣ агар ба ёдат боша ман ҳамин гуна асабӣ шидам ки баъди пешай димин видео буд туда галасавой мондум гуфтам гӯш ка ҳаму фалон хел одаме тара дар фалон чиз задагиай ту бошӣ рафтаисти ҳамин гапа ба ёд дорӣ бале ма ӯ вақт том что дар состояние будам ки шоковое состояние будам плюс том что шок не ҳозир ма тара мефаҳмам бар кадом состояние ира состояние влюблённость мегам ма дар бораи ҳамин ишқ вообще чӣ гуна сар мезана як алоҳида барнома кардагим бардора ӯ рӯз дар веб канал пафтемша бишава агар ма ссилкаша дар подкаст каемонум ёдна будурен тамошо кунед ма брат ҳолатира фаҳмонум барои дальнее шид хуб спокойно ором гӯш кун бо вақт мешава ма тара гап метиҳам хуб гӯш кун барои ҳаёт дар кор мешавад ҳолате ки одам ба мисол влюблённость лозима дар нохунак мегумша як хеле мешава ки
احساس و فکری ایمنا حسیاتی میشوه. یعنی که ما دو نمود کار کرده میتونیم، حرکت کرده میتونیم، منطقی عقلی، ایمنا ذهنی عقلی مغز سرقتی، میتونیم خی دیل میگن که خمونده، البته که دیل مزگ نداره لیکن حسیاتی میگن ایره. وقتی که میگه که با کاری دیل کردی بای میتی در حیات. بله همه خیلی است. برای خاطری چی؟ برای خاطری که مثال دیل میگه که ما همه علاوه دوست میدارم. دیل میگه مرا میفوره همه علاوه. سر میگه ایدهونه میسوزی. سر برای خاطری که سر نگاه نمیکنه که علاوه زیباه شولوش. سر عقل داره که میسوزه. لیکن دیل نه. دیل میگه انمو شولوش زیباه ما میخوام درم. انمی فرقیت هم انمی چیزا ما باید در حیات درک کنیم، انمی چیزا ما باید فهمیده بتونیم. تا حمزه وقتی که همی کورشیدک در حیات حال مثال میگیریم حیات دیگری تده مثال تا یوشی تا بسیار دخترها میشوه، بسیار زنهای دیگه در حیات پیدا میشوند. همه چیزا در جای یکم مونکی وقتی که زن نخواست وای پریچین یکم درجه سبب یکم درجهش ایواز کردن ته میشوه که من در برنامه یکم گفتم که اگر ترا نخواه значит دیگه مردی هست که از تو خوبتره و در جای تای. در برنامه یکم یاد داری؟ بله یاد دارم. ما ایرا قبول انا که بین که بله قبول نکردی لیکن ایرا من رابطه نداشتم قطعی آدم نمیدونستم، لیکن من همه را در یکم برنامه گفتم که امروز تصدیق این کار میبره. اهمیت بتین برادر شما هم ای گپا. یعنی برای چی من ای گپا گفتم؟ هر یکی ما و شما چی با ما آدم بیرونه بدم همین چیزا فهمیدم، چی با که آدمی که در درون رابطه همین چیزا حس نمیکنه. برای اون خاطری که گفتیم در اول دل چگونه کار میکنه و سر چگونه کار میکنه. حرکت کنین سر کار فرمونین و نگاه کوزنه کمزا گوش کن. وقتی که زن به پریچین اترا نمیخواه یعنی که زن میتونه که یعنی که نخواستن برای جدا شدن نه، ایمینه نخواستن مثال تا در درون اویله هستی، در درون رابطه هستی، همون زن مثال میگیریم ترا نزدیک شوی نمیمونه. یعنی که حالا عادی کرده یا کوتاه کرده گپ زنیم، پروست نزدیک شوی جوگاهی نمیمونه. ترا همین علاقه شهادت از آن داره که اگر به یگان سبب نباشه، سبب بیماریش مثال زنانه یگان سبب دیگه اگر نباشه، این شهادت آنی را میته که در بیرون سایه دیگه آدم علاقه پیدا شده است برد. از داخل علاقه میتونی فهمی همیره. ممکنه سوال در حالی که آوازی گوش برد، در حالی که شما رابطه تون همین گونه میکنه که پستلتون جدا و خونهاتون جدا میشوه که زن ترا میگه که من نمیخواهم، این 1500% معنای او را داره که برد در جای تو حالا حمزه را در کستومش دیگه آدم گشته است و فکت همین کار اگر زن تیلویی شوه برد بریلیانتی شوه اگر فرق نداره چی چیز براش در تا نسبت نگن. مثال بگن اگر همی زن بگی ما تو را پرزیدنتی جهان میکنیم پلانت را میتیم تا، لیکن ناموس برد ارزش نداره، نباید بکنی. ناموس ارزش نداره، ناموس برد با یگان نمود از چی خریدن نمیشوه. بله ناموس یک چیزی هست که ایرا никогда با یگان پول خریدش من نمیتونم. никогда. بله تو خطاگی کلان آنی هست که تو وقتی که زن میگوی که من برای تو با لوبوی کار تیارم، این خطاگی خیلی هم کلانه برد. زنی که ارزشی ترا ندونه، زنی که قدری ترا ندونه، زنی که در بر خودش ترا حس کردن نخواه، در خودش در سایه ایت نبینه، او ارزش نداره با این خیلی چیزو برد. در اینجا علاقه تو ناموسی خود ناموسی خودت پایمال میکنی. سوال جواب تیانه کن. انا امی آدم قطعا همین قدر سال زندگی کردم نبود همین خیلی کاری که тому что ما пастель جدا بشه и так далее. Всегда были вместе. Man не чувствовал этого. Если man чувствовал, когда насчет этого я очень сильно умный. Я очень сильно прожженный человек. Всегда hayata дофига чего делал. Неким набуд амира man чувствовать намекадам. Ами адам всегда в любое время, любой момент, когда я хотел, и всегда она была со мной. Любое время. Этого не чувствовал я. Вот о чем речь. Я не чувствовал этого от этого человека. Вот. Бо як савол дига мишога. Ҳами одам дар вақташ баъде ки ҳами одам вақте ки айма рафт, ман ҳамеша просто ҳайрон будам. Як фақат як вақтои якум ки вақте якум видеоро кардам, ман ҳайрон будам ки ҳами одам чӣ хел рафт.
хотя бы одам вақти пешай рафтаниш мега ку ман рафтам и так далее. Правильно? бале дар ин ҳолат мешавад ки одам ҳайроне мисол ҳолате мешавад нигаронӣ мисол одам гум шид ту метавонӣ ки нигарон шавӣ ки вай мурд заданша хурданша чӣ кор кардан дар ҳоле ки ту бидонӣ ки агар саҳат саломат зиндаву 100% лекин рафт инам аломати онира дорад ки ӯ одам тура намехоҳад ҷои тура аллакай дига карда лекин рафтану тура хабар надодан инам бо якбора тура нижи плинтус мекунад ки ту яъне ки ҳеҷ кае ки тура рафтанда ҳатто хай нагуфтан нафаҳмондан ки намо ҷидо шидем барои мешава ҳолате ки одаме ки мегӯяд не мада дар корае ки ман бояд ӯро пурсам ки чӣ ба рафтӣ хай агар ҳамин ҳолате ки бихоҳӣ ҳамин ҳолат аллакай дар ту фаҳмошид ки чӣ ба барои он хотире ки дига намехоҳад всё иша ман фаҳмидам уже о том что ҳамин одам оилаи мара мисоли гап гирифт номошона мара изадиват кард о том что оилаи ма дар ягон ҷо мисоли гап оилаи мара номошона нагирифта буданд ҳамин одам пеш ай ма баъд ман фаҳмидам вақте ки 1 сол зиндагӣ кардам қатъи ҳамин одам баъд фаҳмидам ки пеш ай ма 3 шӯи дига карда буданд якум шуш 2 кӯдак дошта ами чизо брат химонда намезеба не ман сӯҳбати марди дар ҳаёти зиндагӣ лекин ба ҳамин ҳамаш тоқат кардам гуфтум майли гуфтум дар ҳамин бери гуфтум як фоҳиша кам шава гуфтум ман мегирам гуфтум амира одам мекунам зиндагӣ ия либосои ирсӣ мепӯшид ман ира ранги мусулмон бори кардам либосои мусулмониш мепӯшондам мисоли гап одел нормально по-человечески стал его все на улице видели милли либоси пӯшидан ёдш додум мисоли гап ҳамин ҳаёта полностью ман ҳамин одама полностью зиндагии исломира нишонаш дода будам ки инсон инаи хе бояд зиядиват ки ман амира барои кориш задагиам том что инсон баска буро пӯшира ира баска амира дар ҳаёт ман хела направление рост за ман бурда будам ки ман ҳайрон шидам ки охир дар ҳамин одам баъд як гапи дигаш том что ман кайф мекардам ман кайф намекардам ягон чи ин гапш асос надорад мисоли гап ман рад мекунам гапша ки том что ман дар ҳаёт накардам ҳамин кора ман хонаи мусулмон ба дунё омадагиам ман корро накардам ҳамин як гапай нигоҳ кун ки ҳамза ки бисёр мардуми мода ҳамин хатогӣ ҳастае ки вақте ки дар доираи ягон чи гап мезананд ин хатогӣ ҳам гапа дароз мекунад ҳам мушкилиро дароз мекунад кадом хатогӣ оне ки чизҳоеро мегӯянд ки дар ҳамун мавзӯъ дахолат надорад мисол ту кайф мекардӣ намекардӣ и дар иҷа причом нест ту набояд ози ӯро мегум нашоти вай якумаш ки ӯ набояд ира дар иҷа бигӯяд чунки кори шахсии тай агар боша ё ин ки набоша без разница ва там обязан нестӣ ки дар ин кор худта оправдоват кунӣ чунки кори шахсии тай ба мисли оне ки ман дар видео қатъи гап зан нисбати ӯ ҳам гуфтум ки қатъи касе ҳастай нестай кори шахсии вай бале яъне ки ҳастанд чизҳое ки дар ҳаёт он чизо именно ба худи ҳамон одам дахолат дорад ва дар ҳолати ягон баҳсу ягон кор кардан ягон разбор кардан ту набояд ӯро мисол биёрӣ ба мисли блогерои моан ки мебурая иш қатъиш разбор мешавад дигариш мебурая меяд ки турсики сагтон даридагиай турсики майхидам нестай причем дар иҷа и гап бале согласен не просто мардум фаҳма ки яъни такой чой я на будущий зан мегирам мардум мара пӯшед дагия даши ман мерам хона ягон газангирӣ мега гӯш ки там хеле кора будӣ ман ҳамира гуфтезан ки то мушто ҳамин одам гапои бардуруғ бисёр гуфтага 80% гапи ҳамин дуруғай бале хоб бале ту мехоҳӣ бале анай гапат мада маъқулае ки ту далши ният дорӣ ки зиндагӣ кунӣ ту далши ният дорӣ ки ҳаёта пеш барӣ вот бале кареш зиндагӣ ма пеш барам соҳиби фарзанд шавам боз ма дар алматои мисоли гап чӣ гунае ки дар ӯ видео гуфтем ки рӯи ҷаҳон да як бор бигард чанд қадар занай анаи хеле позитивни фикр анаи дига гап брат яъне ки ҳамин корома васанавид кайсан скоро иншалло уже бо мойка гирифтесам дута мойка гирифтесам зиндагӣ хуб шидеса вот зиндагӣ давом иншолло хуб мешавад ма дар ҳаёт бо фақат варақа пуш брат анамира фаромӯш накун барое ки ҳози яда голоса роӣ кардаг яда чӣ дига гуфтагиша хайм чӣ гуфтагиша да голоса дама роӣ кард агар ҳамин хеле фикра хай дар сари ғазаб гуфта бошӣ як тараф лекин дар асл агар чӣ карданӣ бошӣ и ҳам беақлия варақа пуш брат ма дига тамом ҳамин одам фикр кунад ки барои ман мардагия ман номус дорам ман ба номус калон шудагиам ман нони ҳалол хӯрда калон шудагӣ ман номус дорам барои ҳам хеле одам дар рӯз гуфти ӯрӯз ки туф мекунам ну на тебя всё до свидания иди своей жизнью живи дига тамом пуш варақша
пуш варахша уничтожить обложкаша барои погиза пуш ман. Конечно. обложкаша Барои ман погиза ман пуш ҳама як сураташам як далил дафтар кардам. Дафтар як барои дафтари ина- як дафтари нави дигари ҳаётии хита аз варақи сафед оғоз кун. Ира дига Бале. накушо. ман ҳамин охирон видеома ки ман мекунам баъд евай тамом мисоли гап ман дига ҳамин одамда кор надорам зиндагида чӣ коре мекунам намекунам. як гапай ки бародаро аятон наброре ки ҳамин занакое ки ҳамхелиан ҷодугаран одамое ки ҳамин бачаҳои ёш ҳамхели кор намебаранд илтимос проверит кине ба зан бигире. ман аз шумо хоҳиш дорам ки ҳамхели одамо дур шавед. ин одамо дар лӯбои кор мераванд дар ҳаёт лӯбои корро дар ақд мекунанд. муҳим ин муҳим одамо он хеле астае ки мекунанд. муҳим он астае ки ту дар кардасӣ як равӣ накардасӣ. Анавиш муҳим Бале. ҳозир. ман мисоли гап дар корҳои ина рафтам мисоли гап корҳои нашид венома задаги ман машина привязка мекунам полностью ҳаёт да мисоли гап мара шикаст дод алҳамдулиллаҳ ман обратно ман фаҳмидам ки ман хатоӣ кардам мисоли гап ман корое ки ноҷо кардам ман ҳамаша фаҳмидам мисоли гап баргаштам ай ҳамин корам поражение ҳеҷ чиз гам надорад. ман бояд барои худам фаҳмидам ки бо дашти зиндагӣ давом метиҳад. ғалтидан айб нест брат медонӣ. Бале. вақте ки одаме ки рост мерава а одаме ки меафтаву мехеза вай бақувваттар аз одаме астае ки рост мерава чунки одам афтиду лекин хеста то нест. шармандагӣ медонӣ чия? чӣ яка даря чиқири ду бор ғалтидан. бале ман як бор оли ғалтидам димбора Ту иншалло як бор ғалтиди хести аллакай ту медонӣ ки чиқири чӣ гунае намудуш. ту медонӣ дар куҷое аллакай дига пеши пота нигоҳ карда раҳ мегардӣ. агар ки бозам бо дар ҳамун чиқири ғалтидӣ аллакайш беақлияй. ва барои дар ин чиқири нағалтидан пуш варақа пуш брат погиза то обложкаша пуш варақи нави ҳаётии хита букшо аз коғази сафед. ман ҳамира ва дарк хатогиёра накӯ. бале ҳамира ман гуфтаниям ки ба ҳамин мардуми тоҷики мо як гапай ки ҳамин зана гирифте пес гирифта проверка кине ман без проверка гирифтам дар чиқири ғалтидам. ман надонистам ки ин ҳамин қадар мара азоб метиҳад мисол ҳамин қадар пулам мехӯраву охир да мега ки ин мада ҳичи накарда обиднаш мада мега ки саволое ки беасос додагиай мардум бифаҳманд ки тому что ҳамин одамда ман вес ҳаёт ма додаму ҳамин одам синид накард. ман барои дарди худам биромада гап задистам ки тому что на будущий ягон кас коса меня не смотрел. Не, ҳеҷ ката коса смотреть намекуна. Главни оне ки фаҳмидӣ далчи респектоватат мекунан ва бовар мекунем таки действительно фикри номуста мекунӣ ва коғази ҳами ҳолата мепӯшонӣ барахша мепӯшонӣ. ма номуси ма ай ҳама боло ай ҳама чизи ай пули дунё ай зан чизе ҳаста ки ира бо пага метавонӣ ки бо навша бигирӣ. Тамом пӯшонша брат баъд як чиз дига ки дар ҳаёт имена дар ҳамин хел корро фикри қасос фикри мстид кардан накун никогда брат чунки ба ягон хубӣ намеёрад. мистид барои чӣ ма гуфтам ҳамин одама ки ин қадар мисоли гап дар вақташ ма то ҳозира қариб $5000 қарз дорам не ожидал тому что ҳамин одам мара пол путида мепартояу қарзе ки ма барои эҳсони бачааш гирифта будам ҳамин қарза моно дода бӯй мехӯра. Это меня обидно стало, потому что за кого-то я долго отдаю. Фаҳмиди родной? ҷои гапу не ки то ки вай ма дарои кард ки гуфтагие ки мисол қасд мегирӣ дигараш ҳамин чиз брат хуб анҷом намеёва ва ягон хел туда бартарият ҳам намеёра. як чизи беспантови бемаъное ки чӣ гунае ки гуфтем ақлу эҳсос кор мекунад дар ҳамиам эҳсос кор мекунад ақл не. ақл агар кор кунад фикр бояд кунӣ ки дар ин натиҷа чӣ корҳо метавона рух бита ва пасон чӣ гап мешавад. пушти панҷа рафтан брат пушти панҷа рафтан барои чунин корҳо и беақлия медони? бале ира ман медонам ва як гапи дигар мада муҳима пага як кор шава пушти панҷа брат нехе мести фикр мекунӣ мегӯ ки охи брат ма ягон ҷангои тамбатани ягон касгадне просто дар рафти як робита бо зан ма ҳамин хеле шидам ки худма ба чунин ҳолат овардам сарта намедонӣ дар куҷо бизанӣ брат.
И гапа дуросте акай муама. Як шама нафаҳмидем ки пешаи ҳами як шӯи дигаша и ҳами тирма када буда 2 сол. Зада будайша бурдай тирмаш када. Фарзанди майдакиша амун будаки майдаки буд ма калон кадам хадам даим 4 сол мисолига полностью обеспечить мекадам ҳама чи умара ай модари хиди бисёртар дӯст медошт ҳами гудак ай модари хиди бисёр мара дӯст ме барои и ҳама дунёро мекадам ки ҳами гудак ҳиссиёти бепадариро фикр накана ҳиссиёте ки нага ки ма бепадар ҳастам мисолига ма чӣ қадар барои фарзандои ҷонро фидо мекардам ки ҳами фарзандои ҳами чувствовать накунанд ки ҳами мо бепадаре мора ҳеч ка нигоҳ намекунам мисолига ма як чиз ихни семья был мисолига ма ҳамеёро сигда нигоҳ мекардам як гапай брат ки зан масад модара яъне ки зан модарай бишт зери пои модарон ҳастай мегам ҳар як хонаи мо да апаву хоҳари мо ҳастай мисол ҳамсари мо модари фарзандои мо зан ҳастай лекин як чиз дига дар болои ҳамаи фактай чиай аз мард дида зан хатарноктарай яъне ки ира бояд қабул кардан дар кор барои мисол мегирем ту мисол қатъи одам робита дорӣ як зан қатъи робита дорӣ қатъишӣ ҳамаш 100% хуб хестон дигараш ҳамаш 100% рафтестай идами агар ки бихоҳад тара паставид ки намедонӣ ки чӣ гуна осонай ози ина биё ма тара як бор савол метиҳам ҳамзат ку бугӯ ки ба фикри чӣ гуна метавонад тара паставид кунад якамш метавонад ки том што метавонад ки партоя наркота якамш не бо азида осонтар азида осонтар азида даҳшатноктарай фикр кунед ҳама каса шумо ам да комментар изменият кардан не именно паставад кунад як кори як ҳаракате метавона карда ки хеле ҳам изия яъне ки осонай ва барои ту хеле ҳам мушкилӣ мерасонай нем хели 2 палца ба асфалт меган русон хеле осонакай так ва чунин подсказкаш ҳамияе ки чунин ҳаракат ответни ту нисбати ӯ карда наметонӣ бигӯен шумо ам да комментар бигӯед так чӣ бошаи метавонад ки бига ки мара изнасиловать кард вот ёфтиша вот яъне ки одаме ки қатиш робита дорад ҳамаш намехе 100% инам хеле медрои ҷога да қатишам хеле медрои дод мезана ما už vydržovat nemůžu. Эдихта мегӯй чо кадасти ты хабка дод мезана ҳама ҳамсоя мега не всё брат за мерай мешини яъне ки чӣ гуфтам ҳамаи гап адаруҷа уже тада шоколад намешава яъне ки ма тара чӣ гуфтанем ҳамза ҳами варақа пуш барои он хотире ки агар ки ту бигӯй ма ита мекунам ҳами коро чунин корҳоро мисол на танҳо дар ин ҳолат ман на танҳо яъне ки и зане ки ира гуфтаистае дар бораи ӯ не мо дар умум гап задаистем дар умум ҳар як ҷавон ҳар як мард хеле ҳам эҳтиёт бошен дар робитаҳое ки мақсад мешава мақсади ҳадафи гапи ман ҳамҷа гуфтан чия барои чӣ хотир ман аввал гуфтам ки зан модарай беҳтарин шахсай дар ҳаёти мо ин гапҳоро ба хотири пас задан не ба хотири оне ки эҳтиёт бошен имконияти чунин корҳо ҳастай дар рафти муноқишаҳои оилавӣ дар рафти муноқишаҳое ки дар доираи робита мешава просто маҳкам кунен темара диди намехоҳад ҷидо шудане тамом ана ма қасд мегирам ана ма тара фалон мекунам ӯ одами нави то омадагирам ай тайта мекунам бародар дар кор шава ку ба наму мускулот ба наму пулои сари ҷебакат ку инаме хеле сари чиз дар ростот мекуна и ягон ҷои тарсиш нест гуфтан дар кор не ки ана бутарси ана марду заифда не и фактай я намудид мекуна ку ба халосгар зор мешай просто ира шумо факт дарк кунен қабул кунен вақте ки мушкилӣ мешава ҳамихе чӣ диди ки уже нито шидаистай ҳолат безеб шидаистай маҳкам ку просто маҳкам ку биро лучше упасть стать на ногах чем позориться конечно резки маҳкам ку бибиро муқобил не бародаро муқобил ҳеҷ вақт ҳаракат накунӣ рафтанда як одамо мақсад мега ки ма тира мебуром типа шантаж мекунад ки ма тира мебуром ё ки сурат ё ки ҳачи дига не бародаро не ин фикрро накунем барои хотире ки дар ин коро якумаш ки ту худут
болохта нишон дода наметонӣ. Адиюмаш ки ответни кор мешавад. Мисол ти кора мекунӣ, ӯ як чиз дига карданӣ мехоҳад. Ти кора мекунӣ, ӯ як чиз дига карданӣ мехоҳад. бахшиш акай муҳаммад дар пеши гапат нигоҳ ки ҳама одам мо прилагат кардем ки бро видео ки мо дашти и кинора дига продолжат намешавад. И кино ҳамҷо охир мешавад, маҳкам мешавад. Тамом. бале ма ҳамин ҳозир гап задем хуб шид ки ту фаҳмидӣ маҳкамаш кардем. ма гуфтам ки агар ваям биброя, ма ба чӣ хотир гуфтам ки мумкин аст ки агар ту нафаҳмидӣ дикаса боша, ҳар дутон гап занену далши ҳар дутон бе ягон претензия, ту да ӯ претензия надошта бошӣ, ӯ да ту претензия надошта боша, ба хубӣ, ба оромӣ, ҳамин хел ба хушӣ хурсандӣ закрит кунеша бирин. бале то ки ягон кас осеб набина, на ту аз тарафи вай, на ӯ аз тарафи ту. бале ӯ розӣ нашуд, дига видео намешавад, правильно? Видео ба ҳамин тамом мешавад. ӯ розӣ нашиданаш ӯ беста ӯ гуфт ки ҳатто тура ма наброро, ман ки наметавонам хеле ки ма бигум мара ӯ гуфт ки набро. И ранги тағйирӣ метавад. Знаеш ки агар ма ба гуфти ӯ ира наброрам, знаеш ки ӯ мара харида ҳисоб мешавад. И ранги дига блогерҳое мешавад ки сумқати меҳмон меброранд. пул қати мехарӣ шо, пул қати мехарӣ. блогера харида мешидай. ман то ҳамин андоза медонам одамоеро ки ба пул харидан шо. ма ҳамаша дидам ба чишмои худо. Ба пул харидан. бале озин ту бубро мисол ягон каналда муроҷиат карданӣ, агар одамеро ки зидиш гап задасти вай дарак биёва, бирава ӯ блогера бига ки мисол нем қасум наброриш, тура отказ мекунам. бале и кор шидак, ма худам лично дидам. ҳама одаме ки постоянно да видео меброриш риши дора, ҳама одам гаштан, ҳама одам сум додам, ҳама одаме ки ҳозир даққавати ҳамин одам аста, пулш додам, шавошав видеои мара удалит ка. Шавошав. Кие вай лангулия момаҷон? Не, яти дигай. Оли ма биёмуша видео шароид мекунам, даличкат бин, номуша едум брома. Яри шакия. Ма лангарира ма лангули мегум охе мумкин. Не, лангорира медоно. Ӯ ягон хиси ягон чиши надо. Мисоли гап. ҳамин одам да ма гуфтаниям ки охири гапи ма чия? Гапа дору дуроз накунем. ҳамин одам бародаро, тоҷико, мара видео ма иншаллоҳ охирон видеоҳои дига тамом баъд ин мисоли гап маҳо бисёр ошибка кардам, мисоли гап ҳамин одам мара дар ҳаёт ҷодугарӣ кардагиай, то ма дар ҳамин ситуатсиҳо ғалтидам. Дар ҳамин ма гуфтаниям ки ҳамин одамое ки баъзанаш мисоли гап арӯсбозӣ мекунед, зан мегиред, пеш аз зан арӯсбозӣ карданатона ҳамин занакора проверка кунед, ба бигире ки ранги ма нағалтед дар қавқон. бале муроҷиати ма ба ҳамин бародарое ки исломиам, бародарои мисоли гап муҳоҷир дахил дор. охир да пул тамехира, ранги ма бе пул меши, мегӯяд давай до свидания, ти кто такой? Мисоли гап ира ма барои худам дарк кардам, фаҳмидам. хоб беҳтарин. хоб дига тамом чихед, душа спокойно шидагиай? Вообще отлично. Работа идет, все нормально, алхамдулилlah. Все работа идет, все нормально. Нафаҳмидам. На казашка зеница буду скоро. Вот бо як хабари хуши дига, бо як навигарӣ. Оле ба туи ма бо роид мекунам да. Иншаллоҳ туи мекунам, роид мекунам. беҳтарин. хоб брат, агар не ҳамаш 100% бошад, адили ягон гапи дига намонда боша. бале хушбахтӣ, тани сиҳат, ҳар ду тарафда, ҳам ӯ тараф, ҳамин тарафда. ҳамин одам барои чӣ дар вақтиш нагуфт ки ма се шукадагиам, просто ҳамин мара дард кардеста ӯзи ки ҳамин гап ҳама мехоҳам ки дар видео бигӯм ки ҳамин одам чуба нагуфт ки ма пеш аз меган русоя гап дорад, мегӯяд ки ҳар як кас склетҳои худша дорад дар шкафаш. хай ки вай ҳамун склетҳои ҳамун буда шкафшда. мисоли гап гуфт ки а як марда ба ма фаҳмидам ки то ира зада буда, азоб дода буда, мисоли гап дадри чи адёл хонашон меёранд, баъд додар дорад, додараш мегӯяд ки ма ира ох кардагиам, бурориш дафт кунӣ ай хона. Ай хонаи падараш ира мебуроранд, ранги мирда мебуроранша, ва и мерава лечение мекунад, ба даши, как ты сказал, его поставит и тюрьме посадил, бывший муж свой. А сейчас она хочет со мной так же поступить. Чега ҳамин одам мехоҳад ки марам ранги ҳамун шӯи ки да пеш ай ма карда буд семшу, марам вақти пастава кунам, ма тирма бишинам. хайда чӣ гунае ки диден, чӣ гунае ки вай мара гуфт, вай намехоҳад ки робита далши кунад дар охир он голосуш, вай натрам гуфти закритиш карден. Ма умедворам ки ягон тайтида аз якдигари хатартон намерасад.
бале амира ма гуфтаниам ки ами духтара ки қати апат бас ки ҷодугарира бас ки бачаҳои ёша хеле азоб нати чӣ хеле ки мара кади даш ягон каси дигара нак бас ки ҷодугарира айдими зиндагӣ ча бира кор ки зиндагӣ ка не ки ма айтани шумо $5000 метам қарзе ки ма кардам бачаитара бировардам эҳсона ма ҳамин пула аксаи худам метам ба хотири аллоҳ ба хотире ки ма қадита зиндагӣ карда будам ба хотири ҳамин пула ман метам аксаи худам кор мекунам майда метам пуле ки қарз дорам ма айрӯ ё қарздор шудагим қарза ма метам. хуб брат хуб тамом шуда бошад ҷанбаст кунем чӣ хеле ма гуфтанем ки том што ҳамин одама ҳама оқ кардагия ира ҳама буфам том што и барду связа часпид брат хай ман фикр мекунам ки ҳамиштам связа часпид брат леки фикр мекунам ки басанда хай ба ҳами ҷанбастш мекунем ман хайрхиша мекунам хай кун тоқа хуб бародаро фикротно дар комментария бинависен ва мақсад ҳамин буд ки ҳамин кор дарс шавад бале баъзе бародаро нависондан дар ҳамин барномаҳои пешина ҳамин ҳолат ки брат канали ту канали ҷиддия ин хел чизо намезеба не мақсад оне буд ки дарс шава дар шумо ин кор дар ҳама метавонад ки рух бития чунки одамо паран зан мард дорад мард зан дорад мард зан мехоҳад зан мард мехоҳад ва ин мушкилие ки дар асоси робита мешавад хеле мушкили калони ҳастае ки одам чашмиша ҳуй намекунад мебинад ки дар дузах қарор дорад барои ҳам эҳтиёт бошен фикри ҳақиқатро дар комментария бинависен дар рӯи экран видеоҳои нави охир баромадагиро тамошо карданашро фаромӯш накунед ва ин мавзӯъам видеоҳои пешинаша метавонем бибинед ссилкаҳои лозима дар якум комментария ҳамчун ба мисли вип канал бидроен хабар бигирен ҳамада хайр то видеоҳои оянда.